Abbos Fit Ubaydullo бахшидан ба ҳар як модарои тоҷик хушбахтии ман дар як хандаи ширини модарай оча ҳар ки ҷое бошам дуот барои ман сипарай салом очаҷон маим ҳаму бачаи эркат и рӯзодрӯз дориву неки ман естим да барат и тақдири номард мара ай ту дур кад оча намон ки да барат бошим мабинам хурсандита ғарибӣ да тақдирам шояд ба хости худоӣ шикасти садҳо ҷавона чӣ ба раҳм надорӣ ғарибӣ занҷири ғамта ай гардани ма буги дили да ман насӯхта қалам хотири оча мабин шаби дароз да фикри ма то саҳар даст ба дуо ай саломати умри дароз баргаштан ма интизорай оча бачаи эркат хор шида ҷавонида ба дидори руд оча зор шидам ғарибида ҳар гоҳе суратотам мебинам ма телефонда мереза оби чашмом ёд кардам очаҷон ма ғарибӣ занҷири ғамта ай гардани ма буги дили да ман насӯхта қалам хотири оча мабин очаиҷон ман аз сафар омадам аз шаҳри ғарибӣ ба ватан омадам онҷо дилу ҷону ҷигар сӯхта бирехт ман бари тумо дар ба ватан омадам азобу дарди дурӣ ай бари модар чашидим ҳоли ғариб ҷавонора ба ду чашми сарам дидим ки чӣ хе азоб мекашанд барфу борон хунукида шаба рӯз мекунанд истгоҳ ё ҷангали торикида ба хотире ки фемеест на қапаш депорт нашава бояд сумроӣ куна оилаш пеш бара зиндагира я хеле дигаш барои ояндаи додар ғарибан сумроӣ мекунанд ба номшон ки донишгоҳ дохил шаванд бихонанд диплом бигиранд кор кунанд тоҷикистонда и азобе ки мо дидем набинанд ҷавонишонда да бадам зад ғарибӣ мулки бегонаи мардум се соли ҳаётам гузашт дига намон тоқатам оча оғӯшта ҳуй ки ма миём ай ғарибӣ келини мехостата ба фата да барм мебинӣ дар рӯзи тӯи моча мебинӣ орзуҳота сармамонам да пеши пот бад худо гира ҷонма очаиҷон ман аз сафар омадам аз шаҳри ғарибӣ ба ватан омадам онҷо дилу ҷону ҷигар сӯхта бирехт ман бари тумо дар ба ватан омадам эй очаиҷон аз шаҳри ғариб онҷо дилу ман бари тумо дар ба ватан омадам